ассалому алейкум зинда саломат ва хонада сарбаланд бошед. Як каси дигар нест аст ки дар дарси аввалатон чизотон хато буд, махраҷотон булбул манам бародарам месарояд. Ман ки дар кишвари арабӣ хондам 5 сол, махраҷи ман хато будааст. пас махраҷи ман ки хато бошад, равед аз махраҷи дурусто дарс гиред набошад. миннатдорам аз шумо барои баҳодиҳиатон. ин гуна инсонҳо аз ҳазрати одам то индан буданд ки олимҳоро санг мезаданд, пайғамбари муҳаммадро мегуфтанд ки ту ҷодугари, ту девонаи шоири. ман ки ҳастам ки махраҷҳои маро шумо хато нашуморед? албатта ки ман ҳайрон намешавам. махраҷи ҳарф хато будааст. 5 сол инсон дар кишвари арабистон мехондааст, бо махраҷаш хато будааст. ҳол дар масъалаи тоҷикӣ аст ку душман айбта наёба мегӯяд ки думи харат каҷалай. ҳамин инсонҳое ки ҳамин гуна мегӯянд, ино душманои зоҳирии ман ҳастанд. рӯи рост гуфта истодааст ки махраҷҳои ҳарфатон аз дарси аввал нодуруст аст. аввал забони тоҷикиро дуруст ёд гиред. нависед ҷумлатон 1001 та хато дорад. баъд хатогии як касро ҷустуҷӯ кунед. тоҷикҳо мегӯянд ки як ҷои тозаи бехудтон шунед, ба хатогии як касро ҷустуҷӯ кунед. боз масъалаи дигарест ки булбул ман бародарам месарояд. ман худам медонам ки чӣ гуна дарс метиҳам ва чӣ гуна дарс бояд диҳам ва чӣ гуна таълим диҳам. касоне ки хел комментариҳои ноҷо менависед ку ман намеранҷам. ман баръакс хурсанд мешавам ки аз калам соқит карда истодам. соқит медонед чӣ? дарс метиҳам, таваккали ҳаматон ба Аллоҳ. касе ки мехоҳад, боз мегӯям касе ки мехоҳад барои дарс хондан. аз як дақиқа. Медорам шумо.